дар замони соҳибистиқлолӣ таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ яке аз самтҳои муҳими омодасозии кадрҳои соҳибкасб дар рушди иқтисодиву иҷтимоии мамлакат нақши муҳим дорад. бо дастгирии пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва таваҷҷӯҳи хоса ба рушди соҳаи маориф ва таҳсилоти касбӣ барои баландбардоштани сатҳу сифати таълим, такмили заминаи моддиву техникии муассисаҳо ва омода намудани мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнат пайваста тадбирҳои амалӣ андешида мешаванд. дар ин замина дар кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маросими тақдими дипломҳои аълои хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ ки бо натиҷаҳои баланди таълимӣ муассисаро хатм намуданд баргузор гардид. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. беҳтарин донандаи асарҳои пешвои миллат иштирок намудам. фарида иброҳим коллеҷи омӯзгории шаҳри ҳисорро аз рӯи ихтисоси забон ва адабиёти тоҷик бо дипломи аъло хатм кард. дар қатори даҳҳо нафар аз ҳамсолони худ ки муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии кишварро бо дипломи аъло хатм карда, имрӯз дар фазои тантанавӣ дар кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қадрдонӣ мешаванд, шоду сарфароз аст. ман сараввал миннатдории бепоёни худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо ҷавонон ва наврасон чунин озмунҳоро роҳандозӣ намуданд. сатҳи таҳсил дар муассисаи мо беҳтарин буд. мо дарсҳоро бисёртар ба намуди амалӣ мегузаронидем. ва ман дар оянда ваъда медиҳам ки яке аз омӯзгорони муваффақ гардида барои таълиму тарбияи насли наврас дар миллати худ саҳми арзандаи худро мегузорам ва миннатдории бепоёни худро ба волидайни худ сараввал мерасонам ки ба ман бовар намуда ва маро гузоштанд ки дар ин муассиса таҳсил намуда ва ин муассисаро бо сари баланд хатм намоям. фарида зодаи ноҳияи ховалинги вилояти хатлон буда аз хурдӣ ба касби омӯзгорӣ завқ дошт. гузоштани мақсад дар пеши худ ва талоши пайваста баҳри илму касбомӯзӣ бо истифода аз имконоти фаррохи замони соҳибистиқлолӣ ӯро дар ҷодаи интихоб кардааш комёб мегардонад. ҳамзамон фарида иштирокчии фаъоли озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ва донандаи беҳтарини асарҳои пешвои миллат мебошад. акнун ӯ бо гирифтани дипломи аъло тибқи рохат таълимро дар зинаи таҳсилоти олии касбӣ дар донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ идома медиҳад. ман дар давоми 4 соли таҳсили худ дар озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ва беҳтарин донандаи асарҳои пешвои миллат иштирок варзида сазовори сертификати озмун гардидам. ва ин иштироки ман буд ки ман ҳуҷҷатҳои худро ба донишгоҳи омӯзгории ҷумҳурии тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ супоридам ва сазовори номи донишҷӯӣ дар донишгоҳ гардидам. дар маросими тақдими дипломҳои аъло ба хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ ки бо натиҷаҳои баланд муассисаҳои таълимиро ба итмом расониданд, иттилоъ дода шуд ки дар соли таҳсили ҷорӣ муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбии кишварро дар умум 25891 нафар хатм намуданд. аз ин шумора 19838 нафар дар шӯъбаи рӯзона, 4258 нафар дар шӯъбаи ғоибона ва 1795 нафар дар шакли таҳсилоти кӯтоҳмуддат таълимро ба анҷом расониданд. аз шумораи умумии хатмкунандагон 19105 нафарро духтарон ташкил дода, 4240 нафар аз ҳисоби ҷойҳои буҷетӣ таҳсил намуда соҳиби ихтисос гардиданд. ҳамзамон 494 нафар донишҷӯён муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбиро бо дипломи аъло хатм карданд ки ин нишондиҳанда аз талошу кӯшиши пайвастаи донишҷӯён, заҳмати омӯзгорон ва аз таваҷҷӯҳи бештари ҷавонон ба донишомӯзиву касбомӯзӣ гувоҳӣ медиҳад. албатта ба даст овардани дипломи аъло масъулияти бузург дар назди ҷомеа ва давлат мебошад. акнун ин ҷавонони соҳибкасб илму дониши андӯхтаи худро дар фаъолияти касбӣ босамар истифода намуда дар рушди минбаъдаи соҳаҳои иқтисоди миллии тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзанда мегузоранд.